Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Иҷода боша торти причуда кадистем. Маҳсулоташ боша 500 грамм сливичный масла, 700 грамм орд, 1 пиёла шир, 18 грамм разрыхлитель дар куре. Иҷа боша орда кати сливичный масла якҷоя кадистем. Сливичный масла бояд сахтак бошада, агар сист боша хамираш систак мебиёяд. Барои аммо ай холодильник мегирем шаю, кати орд якҷоя мекунем, хамираш сахти хушрӯ мебиёяд. Баъди кати орд якҷоя кардан, шир мерезем. Неки разрыхлитель кати орд якҷоя кадагиай. Ай боло шира ки рехтем, ба хушрӯ када меғабҷемша, сахтакак мешӯремша. Апаҷону хоҳарҷоное, ки видеои маро дастгирӣ мекунен, лайку комментария менависен. Ай ҳаматон миннатдорум, дӯстони меҳрубони ман. Подписчикои наве, ки ба канали ман обуна шиден. Хушомаден ҳама каса, дӯстони меҳрубон. Иҷа боша баъди тести причударо шӯридан, ба 5 қисм тақсим мекунем шаю, дар холодильник мемонем. Барои тунук карданаш бояд сахтакак бошада. Ака тақсим карданаш ба хоҳиши худтонай. Мо 5 тақсим кадагем. Яхе одам 6та мекунад, яхело 7 тақсим мекунанд. Ина иҷода баъди дар холодильник мондем, сахти хушрӯ кшидад, баъд тунук када якта пухтан гирифтем. Барои кремаш боша 3 қуттӣ варёнка дар куре, 200 грамм зукушони молоко дар кураю, 250 грамм чормағз дар куре. Ина иҷода хушрӯ када, сирха када пухтем гирифтем. Хабатоша. Ҳамин рецепти мо кадаи кати духтаро кунен, пушаймон намешен. Ҳам хеле хушрӯ мебиёяд, резонак мебиёяд. Бо ма дар раҳмат менависен. Бовар кунен, ҳар бор ки ман влог мепартом, дуо метиҳен, падару модарам дар раҳмат мегӯянд. Бовар мекунен, ҳам хеле хурсанд мешам. Ҳамин влогҳои мо барои чие? Барои чӣ ки як зани тоҷик, як мусулмон як чӣ ёд гираю, раҳмат гӯяд, дар ӯ дунёмон шафоатбахшанда боша. Дуое мекардагии шумо. Духтаро ман чӣ пухтупазе ки мекунам, рецептша хушрӯ менависам, бо гап мезанам, ки мақсад шумо маҳсулоте ки хариден, пухтен, хушрӯ биёяд, ки я раҳмат гӯен. Баъди пухтандон дашном накунем ара да. Ина иҷа боша баъди крема тайёр кардан, ҳар як қабатошта хушрӯ када крем мемолемша. Баъди крема карданаш, баъди қабатоша ки крем карда шудем ҳамаша, баъд аввалош чормағза майда мекунему, ҳама ҷоя кушта чормағз мерезем. Аҷоибот омадагӣ буд, ҳам хеле хушрӯ, резонак омадагие ки причуда. Занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам, ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад, забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истодаанд. Ҳозир бошад, барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибияй фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар курай, ҳавас дар курай. Барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. И хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳигӣ дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмонро рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд.
Инам иҷода одзифошуна мемонам. Бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чанд та апай хоҳаро раҳматнома нависиянд. Даже нависиянд, ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромона мегуфтем. Хурсанд шудиянд, ки забони русиро аз худ кардем. Барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунен. Инаҷа боша Иродаҷон бо хоҳиш карданд, ки апаҷон мана реклама кунем. Охир он боре ки видео карда будем, навор карда будем, мега 80 одам омадагӣ буд. Духтаро надороен ки пушаймон намешавем. Бо забони русӣ озодона гап заданро ёд мегиринда. Барои мушкилии худтон осон кардан марҳамат кунед. Иҷода боша причударо пухтем, ки бегаҳ шид. Ба ҳама каса оилавӣ ресторани Баҳор Фарел рафтем. Ишам хай камтар навор кардагиён. Дӯстони меҳрубон, шахсоне ки Тоҷикистона ёд кардагиён, марҳамат тамошо кунед.